форуми байналмилалии соҳаи саноати маъданҳои кӯҳӣ металлургии Тоҷикистон дар меҳмонхонаи Hyatt Regency дар шаҳри Душанбе баргузор гардид. Ин макон ҳамчун маркази муассири конферансҳо ва ҳамоишҳои байналмилалӣ интихоб шудааст, ки дорои инфраструктураи мукаммал мебошад. чхел ки шумо медонед, ҳамин худи саноати кӯҳӣ, саноати маъданҳои кӯҳӣ ин ҷойгир шудааст дар тамоми манотиқи кишвар. Ин дар шаҳрҳои калон нест ва тамоми ҳамин ширкатҳое ки мебиёянд, онҳо на балки як нафар ё ду нафар, онҳо як гурӯҳҳои калоне доранд, ки омада пурра бояд ки як тадқиқот гузаронанд манотиқи кишварро. Ин ҳам ба монанди он ҳаст, ки ин як сайёҳии саноатӣ сар шуда истодааст ва ҳозир ширкатҳои ватании худамон, ширкатҳои саҳоявии худамон бо дастгирии кумитаи сайёҳии кишвар аз тамоми чораҳо истифода намуда истодаанд, ки ҳаминро равнақ диҳад. Ҳаракат карда истодаем, ки инчунин дар якҷоягӣ бо кумитаи сайёҳии кишвар сайёҳии саноатиро ҳам ҷорӣ кунем. корхонаҳои калони мо ҳозир ин меҳмонҳое ки аз мо омаданд, ҳамашон хоҳони он ҳастанд, ки рафта корхонаҳои саноатии кишварро ба монанди Талкогол, ба монанди Зарафшон, Тибеа, ба монанди Анзоб, Пакрут, корхонаҳои карони кишварро рафта бинанд. Ин ҳам як намуди сайёҳӣ аст, ки онҳо рафта аз ҳамин дидан намуда маълумот дар бораи ҳаминро бурда дар миқёси ватани худашон амалӣ мекунанд. Пеш аз омадани ҳайати ҳукумати вилояти Свердловской Федератсияи Россия, мо як гурӯҳи калон, кумитаи сайёҳии кишвар, як гурӯҳи калони кормандони воситаҳои ахбори оммаи вилояти Свердловскро ба Тоҷикистон даъват карда ва онҳо рафта аз корхонаҳои саноатӣ ва энергетикии кишвар дидар карданд. Яъне гуфтанӣ ҳастам, ки ин як роҳи нави муаррифгари Тоҷикистон дар миқёси тамоми ҷаҳон мебошад. мизбонии дуюми форуми байналмилалии соҳаи саноати маъданҳои кӯҳӣ металлургӣ аз ҷониби Тоҷикистон ба рушди соҳаи сайёҳӣ, саноатӣ ва тиҷоратӣ дар кишвар аҳамияти бузург дорад. Чунин ҳамоишҳо на танҳо ба ҷалби сармоягузорон мусоидат мекунанд, балки Душанберо ҳамчун маркази тиҷоратӣ ва сайёҳӣ муаррифӣ менамоянд. сайёҳии саноатӣ, ки ба дидани корхонаҳо, конҳо ва лоиҳаҳои саноатӣ равона шудааст, барои Тоҷикистон уфуқҳои нави имкониятро боз мекунад. бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳури Тоҷикистон аз ҷониби Вазорати санъат ва технологияи нави ҷумҳури Тоҷикистон дуюмин форуми байналмилалии соҳаи саноати маъданҳои кӯҳӣ ва металлургияи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида истодааст. Дар форуми мазкур зиёда аз 300 намояндагони ширкатҳои хориҷӣ иштирок карда истодаанд ва дар доираи чорабинии мазкур интизор аст, ки зиёда аз 5 ёддоштҳо ва нақшаи амал бо Вазорати сарватҳои зерзамин, экология ва назорати техникии ҷумҳурии Қирғизистон бо яке аз ширкатҳои калонтарини истеҳсолкунандаи таҷҳизотҳо дар соҳаи коркарди маъданҳои кӯҳӣ FLS бо ширкати саудӣ вобаста ба истихроҷ ва коркарди сарватҳои зерзаминӣ ва дигар ширкатҳои фаромиллӣ дар назар аст, ки ёддоштҳо ба имзо мерасад. Инчунин дар форуми мазкур 3 сессия пешбинӣ шудагӣ аст. Сессияҳо аз қабили истифодаи технология пешқадам дар соҳаи маъданҳои кӯҳ ва металлургия, самти рушди корҳои ҷустуҷӯи геологӣ ва омӯзишӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва минералҳои критикӣ ва металлҳои нодир.
баргузории чорабиниҳои тарғиботӣ мисли форумҳои байналмилалӣ дар соҳаи саноати маъданҳои кӯҳӣ ва металлургия барои иқтисодиёти тоҷикистон аҳамияти ҳалкунанда дорад, зеро тоҷикистон дорои захираҳои бойи маъданӣ мебошад. ин чорабиниҳо на танҳо муаррифии иқтидори тоҷикистонро ба ҷомеаи ҷаҳонӣ таъмин мекунанд, балки ҷалби сармоягузорони хориҷиро низ афзун менамоянд, ки ин ба рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии мамлакат мусоидат мекунад. ҳадафи асосии чунин форумҳо намоиши доираи васеъи захираҳои маъданӣ, аз ҷумла металлҳои ранга, маъданҳои муҳим ва лоиҳаҳои умедбахши сармоягузорӣ мебошад. дар натиҷа онҳо ба таъсиси корхонаҳои муштарак, ворид кардани технологияҳои нав ва афзоиши ҳаҷми истеҳсолот мусоидат мекунанд. мо аз тамоми фишангҳо истифода менамоем, ки вазорати саноат ва технологияи нави кишвар ки тамоми дунё ба Тоҷикистон ҷалб намояд. Соли ҷорӣ соли беҳад як гузашти бузург барои Тоҷикистон ва саноати он буд. Мо дида истодаем, ки дар сатҳи роҳбарияти кишвар ин ҷаласаҳое, ки дар доираи Осиёи марказӣ ва кишварҳои абулқудрат гузаронида шуданд имсол, инчунин дар ҳамин сол мо тавонистем, ки дар душанбе якумин ҷаласаи консултативии вазирҳои саноати кишварҳои Осиёи марказиро гузаронем ва ин як асос аст барои якҷо ҳамшарик шудан барои баромадан ба бозорҳои калони ҷаҳонӣ. Он технологияи муосире, ки ҳозир вазорат татбиқ карда истодааст, ба равона карда шудаанд барои он ки чӣ қадар ҳамин занҷираи фоидаи зиёд дар дохили кишвар монад ва аз ҳисоби ҳамин бюҷети давлат ғанӣ гардида некуаҳволии шаҳрвандони кишварамон беҳтару хубтар шавад. мо аз ҳамин он чизе, ки ҳукумати кишвар сиёсате, ки пеш гирифтааст дар соҳаи саноат, мо аз ҳамон истифода намуда самтое, ки барои мо муайян шудаанд, дар тамоми самтҳо корҳои худамонро авҷ бахшида истодаем, яъне равнақ дода истодаем. Имсол беҳад хуб аст, ки мо дар Лондон, Британияи Кабир гузарондем як форуми соҳаи маъдани кӯҳии кишварро, ки дар ҳамон ҷо аз тамоми кишварҳои дунё дар дохили биржаи фондии Лондон ҳамин форумро мо гузарондем. Инчунин форуми насоҷии Тоҷикистон мо гузарондем. Интизор ҳастем навовариҳои зиёд, яъне ин навовариҳои технологӣ ворид гардидан ба кишвар ширкатҳои фаромиллии калон ва роҳ ёфтани маҳсулоти Тоҷикистон ба бозорҳои ҷаҳонӣ. Мо ҳаминро ҳозир дида истодаем, ки чӣ хел бозорҳои Иттиҳоди Аврупо ва бозори Амрико чӣ хел бо он маҳсулоте, ки Тоҷикистон истеҳсол менамояд, пур карда шуда истодаанд. дар оғози форум сухани ифтитиҳоӣ аз ҷониби сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода садо дод, ки дар он аҳамияти тақвият ва муассирсозии соҳаҳои саноатиро таъкид намуданд. сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар сухани ифтитиҳоии худ дар форум аз ҷумла қайд намуданд, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон назди ҳукумати кишвар вазифаи то моҳи майи соли 2027 расидан ба истиқлолияти комили энергетикиро гузоштанд ва мо сӯи он ҳаракат дорему муътақидем, ки то моҳи майи соли 2027 ҷумҳурӣ худро пурра ба нерӯи барқи аз лиҳози экологии тоза таъмин хоҳад кард. ин изҳорот ҳамчун нишонаи ҳадафҳои стратегияи Тоҷикистон дар соҳаи энергетика садо дод, ки ба рушди саноати маъданҳо низ зич алоқаманд аст. истиқлолияти энергетикӣ барои Тоҷикистон масъалаи ҳалкунанда мебошад, зеро кишвар дорои захираҳои бузурги гидроэнергетикӣ аст. ҳамчунин аҳамияти иқтисоди сабз ва талаботи афзоянда ба маъданҳои муҳим таъкид шуд, ки барои истеҳсоли батареяҳои электрикӣ ва технологияҳои тоза заруранд. ин ҳадафҳо бо рушди саноати маъданҳо алоқаманданд, зеро энергетикаи устувор барои истихроҷ ва коркарди маъданҳо шарти асосист.已经在塔吉克待了1年多，我们在这个地方，
дар ин форуми сармоягузории маъдан ки бо ибтикори ҳукумати Тоҷикистон баргузор гардид, барои корхонаҳои хориҷии сармоягузор фазои мусоид, шарҳи сиёсати давлатӣ ва дастгирии зарурии ҳуқуқӣ муҳайё карда шуд. ин иқдом ҳам ба рушди иқтисодии кишвар мусоидат мекунад ва ҳам барои ширкатҳои хориҷӣ имкониятҳои васеъи фаъолият ва ҳамкориро фароҳам меорад. мо ҳамчун ширкати Pinmin Energy Production Limited дар баробари рушди соҳаи истихроҷи ангишт инчунин омода ҳастем дар бахшҳои коркарди кимиёвӣ ва истихроҷи конҳои металлии Тоҷикистон фаъолона иштирок намоем, то ба рушди иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми худро гузорем. Лоиҳаи сохтмон ва таҷдиди кони ангишти мо бо суръати баланд пеш меравад. дар ин як сол мо самимият, меҳрубонӣ ва дастгирии халқи тоҷик ва ҳукуматро нисбат ба ширкатҳои сармоягузории чинӣ эҳсос кардем. мо барои ин миннатдории худро баён мекунем. имрӯз тавассути ин ҳамоиш мо бори дигар дарк кардем ки рушди саноати ояндаи Тоҷикистон барои мо имкониятҳои нави зиёдеро фароҳам меорад. мо ният дорем ки дар ҳамкорӣ бо вазорати саноат ва дигар ниҳодҳои марбута фаъолияти ширкатҳои худро боз ҳам густариш диҳем, то барои таҳкими дӯстии Тоҷикистону Чин ва амалӣ шудани ташаббуси як камарбанд, як роҳ саҳми худро гузорем. тоҷикистон ҳадаф дорад ки коҳиши вобастагӣ аз сӯзишвории истихроҷшаванда ва кам кардани партобҳои газҳои гулхонаиро таъмин кунад. ин изҳорот ҳамчунин ба иштирокдорони форум паёми мусбат дод ки Тоҷикистон барои ҳамкориҳо дар соҳаи энергетика ва маъданҳо омода аст. дар идома ба иштирокдорон зарфиятҳои саноати маъданҳои кӯҳии металлургии Тоҷикистон тавассути наворҳои муаррифӣ пешниҳод гардид ки захираҳои бои кишварро нишон медод. соҳаи саноати маъданҳои кӯҳӣ ва металлургия дар Тоҷикистон яке аз самтҳои калидии иқтисодӣ ба ҳисоб меравад. кишвар дорои захираҳои бои тилло, нуқра, антимон, сурма, рӯҳ, хурғошин, мис, литий ва дигар маъданҳои муҳим аст. ҷалби сармоягузорони хориҷӣ тавассути чунин форумҳо барои муассирсозии соҳа ҳалкунанда мебошад. дар доираи фаъолияти илмии худ мо бо коркарди маъданҳои урандор ва торидор сарукор дорем. дар маркази минтақавии амният, бехатарӣ ва кафолатҳои Хеберия озмоишгоҳҳои замонавӣ барои муайян намудани таркиби минералогии маъданҳои кӯҳӣ, аз он ҷумла муайян намудани металлҳои нодир ва нодирзаминӣ, литий, уран ва торӣ шароит фароҳам овардааст. мо барои ширкатҳои маҳаллӣ ва хориҷие ки бо коркарди маъданҳои кӯҳӣ сарукор доранд, имкониятҳои худро пешниҳод менамоем ва барои онҳо имконият фароҳам меорад ки намунаҳои маъданҳои кӯҳиро дар Тоҷикистон дар озмоишгоҳи мо таҳлил намуда барои коркарди минбаъдаи онҳо истифода баранд. форуми мазкур имконият медиҳад ки дар як макон якчанд шарикони рушд, сармоягузорон ва шахсоне ки имкониятҳо дар самти саноати кӯҳкорӣ доранд, якҷо шаванд ва байни худ муколама кунанд, имкониятҳои худро ба якдигар муаррифӣ кунанд ва шартномаҳои дутарафа ва бисёрҷонибаро барои татбиқ намудани лоиҳаҳои сармоягузорӣ дар саноати кӯҳкорӣ ба имзо расонд. дар шароити иқтисоди сабз татбиқи технологияҳои рақамӣ, робототехника ва инноватсия талабот ба захираҳои стратегӣ афзоиш меёбанд. Тоҷикистон ҳамчунин ҳадаф дорад то соли 2030 ҳаҷми истеҳсоли саноатиро 2 баробар зиёд кунад ва ҳиссаи соҳаи саноатро дар иқтисоди миллӣ то ба 30% расонад. ин ҳадафҳо дар барномаҳои давлатии саноатӣ инъикос ёфтанд. баргузории форумҳо имкон медиҳад ки намояндагони бахши давлатӣ, тиҷорати хусусӣ ва шарикони байналмилалӣ вазъикунунӣ ва дурнамои рушди соҳаро муҳокима намоянд. масалан дар форуми қабли
қаблӣ лоиҳаҳои муштарак бо ширкатҳои чинӣ, русӣ ва аврупоӣ баррасӣ шуданд, ки ба ворид кардани таҷҳизоти муассир ва афзоиши ҳаҷми содирот мусоидат намуд. ман намояндаи минтақавии агентии чехии ҳамкориҳои тиҷоратӣ Чехтрейд барои Аврупои Шарқӣ ва Осиёи Марказӣ ҳастам. Дафтари асосии мо дар шаҳри Тошкент ҷойгир мебошад. Мо дар самти ҳамкорӣ бо сохторҳои давлатии Ҷумҳурии Чех дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон, инчунин бо муассисаҳои дипломатӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Туркманистон фаъолият мекунем. Ба ин форум омадем, то бо имкониятҳо ва иқтидорҳое ки Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи саноати кӯҳӣ дорад, аз наздик ошно шавем. Дар Ҷумҳурии Чех ширкатҳои зиёде фаъоланд, ки дар бахши кӯҳкорӣ ва соҳаҳои вобаста ба он таҷрибаи мукаммал доранд. аз ин рӯ мо ният дорем, ки дар ҳамкорӣ бо сафорати Ҷумҳурии Чех дар шаҳри Тошкент соли 2026 миссияи соҳибкорони Чехро дар Тоҷикистон баргузор намоем. ҳадаф аз наздик шинос шудан бо имкониятҳои мушаххас ва лоиҳаҳои эҳтимолии ҳамкорӣ дар бахши саноати кӯҳкорӣ мебошад. соли 2025 дар шаҳри Берно дар намоишгоҳи байналмилалии мошинсозӣ бо намояндагони Вазорати саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон мулоқот доштем. дар он ҷо доир ба имкониятҳои густариши ҳамкориҳо ва он иқдомоте, ки Ҷумҳурии Чех метавонад ба ширкатҳои фаъол дар соҳаи кӯҳкорӣ пешниҳод кунад, табодули назар анҷом додем. Тоҷикистон барои мо хоса ҷолиб аст, зеро кишвари шумо қадамҳои ҷиддӣ ба сӯи энергетикаи сабз ва технологияҳои экологии тоза гузошта истодааст. дар Чехия ширкатҳои зиёде фаъолият доранд, ки дар ин самт таҷрибаи бузург доранд. онҳо на танҳо дар Чехия, балки дар кишварҳои дигари Осиёи Марказӣ, аз ҷумла Қазоқистон ва Ӯзбекистон лоиҳаҳои фаъол доранд. аз ин рӯ мо бовар дорем, ки Тоҷикистон метавонад ба фазои нави рушд ва ҳамкории мутақобилан судманд барои ширкатҳои Чех табдил ёбад. мо мехоҳем саҳмҳои афзалиятноки рушди шуморо хуб дарк намоем, то тавонем ба он ташаббусҳое, ки ҷониби Тоҷикистон пешниҳод мекунад, ҳамроҳ шавем. ин барои сармоягузорони мо ва ширкатҳои Чех хеле муҳим аст. ҳузури мо дар форум танҳо қадами аввал аст. мо намехоҳем дар ин марҳила таваққуф кунем. баръакс, мехоҳем ҳамкории амалӣ ва фаъол дошта бошем. ин чорабиниҳо ҳамчунин ба ҳалли мушкилоти иҷтимоӣ кӯмак мерасонанд. соҳаи маъданҳои кӯҳӣ бо фарогирии беш аз 600 кон дар миқёси ҷумҳурӣ ҷойҳои корӣ барои ҳазорҳо нафарро таъмин мекунанд. ҷалби сармоягузорӣ ба афзоиши даромадҳои буҷа, беҳтар кардани инфраструктур ва рушди минтақаҳои дурдаст мусоидат мекунад. дар умум, чунин тарғиботҳо Тоҷикистонро ҳамчун ҳавзаи ҷолиби сармоягузорӣ муаррифӣ намуда, ба диверсификасияи иқтисодӣ ва коҳиши вобастагӣ аз содироти гидроэнергетика мусоидат мекунад. ин ҳама омилҳо иқтисодиёти Тоҷикистонро устувортар ва рақобатпазиртар мегардонанд, ки дар натиҷа ба беҳбуди сатҳи зиндагии аҳолӣ оварда мерасонад. ба ғайр аз ин, дар шароити тағйирёбии иқлим ва гузариш ба иқтисоди сабз, Тоҷикистон ҳамчун кишвари бо захираҳои бузурги маъданҳои муҳим барои технологияҳои тоза ба монанди литий барои нақлиётҳои барқӣ ҷойгоҳи вижа пайдо мекунад. форум имконият медиҳад ин захираҳо ба сармоягузорони ҷаҳонӣ муаррифӣ шаванд, ки талабот ба онҳо бо суръат афзоиш меёбад. тибқи пешгӯиҳои байналмилалии талабот ба литий то соли 2030 чандин маротиба зиёд мешавад. ин омилҳо барои Тоҷикистон имконияти навро боз мекунад, то дар бозори ҷаҳонӣ ҳамчун таъминкунандаи маъданҳои стратегӣ ҷойгоҳ пайдо кунад. البته ما از این فروم بسیار امیدهای کلان داریم برای گسترش همکاری مخصوصا در ساحه معدن و البته باید قید نمود که شایگیر عربستان سعودی در این زمینه در این ساحه بسیار تجربه بای دارد. همه ساله فرمی سطح بین المللی آید به معدن برگزار می‌گردد. البته برای گسترش مناسبت ها و پیاده نمودنی لایحه‌های مشترک ما بسیار نقشه های مخصوص
درست و معلوم داریم. ما میخوایم همه اینا پیاده شوند و برای این مقصد امروز نماینده کمیته ملی معدنی عربستان سعودی محترم محمد در اینجا حضور دارند. دیروز یک واخوری بسیار پرثمر با محترم وزیر صناعت و تکنولوژی نوین جمهوری تاجیکستان محترم شیرعلی کبیر برگزار نمودند. تمام پهلوهای همکاری ها، تمام راههایی که برای گسترش همکاری ها مقصدنا بود اونها را بررسی کردند. همچنین یک واخوری سر راهی با محترم سروزیر کشور داشتند و البته ما امیدوار است از این فورم بسیار امیدواری کلان داریم. البته در چارچوب این لایه ها و در عموم بسیار لایه های بزرگی هستند که بین دو کشور امروز ها قید بررسی هستند و ما برای پیاده نمودن آنها، برای جلب تجربه و سرمایه‌گذاری عربستان سعودی برای عملی سازی این لایه ها در جمهوری تاجیکستان بررسی داریم، مصلحت داریم. این مسئله را در میز گفت و شنید ها مطرح نمودیم. یادداشت تفاهم یک سند همکاری هم به امضا خواهد رسید. در مجموع چنین چرابینی‌های ترغیباتی نه تنها جلب سرمایه را افزون می‌کنند بلکه به تحکیم روابط بین‌المللی، مبادله تجربه و تطبیق استانداردهای بین‌المللی در ساحه مساعدت می‌نمایند. این همه بر رشد استوار اقتصادی تاجیکستان مساعدت کرده کشور را به هدف‌های استراتژیک خود نزدیکتر می‌گرداند. در دایره فورم این جلسه‌های پلنری، پنل‌های مباحثوی، معروضه‌های کارشناسان، واخوری‌های دوجانبه و مشورت‌ها اوید به تأسیس کارخانه‌های مشترک برگزار گردیدند. این چرابینی به مکالمه مستقیم بین نمایندگان تجارت، سرمایه‌گذاران و مقامات دولتی مساعدت نموده کارهای آمادگی و تطبیق لایحه‌های سرمایه‌گذاری را سرعت می‌بخشد. همزمان در پنل‌ها مسائل موثرسازی، کوهکاری، اینوواسیا و تجهیزات در رشد بازار معدن‌های مهم بررسی شدند. افتخار دارم که اینجا باشم در حضور زمین‌شناسان و کارشناسان معدن در کشور زیبا و زرخیز تاجیکستان. باز هم با افتخار عرض میکنم که به خاطر اشتراکات بسیار زیادی که بین ایران و تاجیکستان هست ما میتونیم این همکاری ها رو بسیار گسترده تر کنیم. نکته بسیار مهمی که تاجیکستان داره و خیلی از کشورها ندارند ذخایر گوهرهاست، کانی‌های گرانبها. خب لعل چیز شناخته شده هست که بزرگترین لعلی که در دنیا هست به نام لعل سامری استخراج شده از کشور تاجیکستان هست. وقتی که کارشناسان و سرمایه‌گذاران از کشورهای مختلف میان، بزرگترین کمکی که میکنه ارتباطهایی هست که بین کشورها ایجاد میشه. گردشگری و سیاحت به این صورت خواهد بود که مثلا وقتی یک نفر در فصل تابستان گرمی که مثلا کشورهای عربی خلیج فارس دارن میخواد جایی بره برای گردش، خب یکی از جاهای بسیار بسیار زیباش میتونه تاجیکستان باشه. میگه من در کنار این که میخوام تاجیکستان برم، خب اسپینل رو هم مثلا بتونم بخرم، بتونم گوهرهای گرانبها رو هم بخرم، از معدن استخراج شده در همون کشور میشه خریدش. بعد که میاد اینجا وارد میشه میگه خب اینجا داره مثلا یه کارگاه مثلا 50 نفره هست که داره اسپینل میتراشه، یک ایرانی، یک روس، یک عرب، یک ترکیه‌ای میاد اینجا میگه من سرمایه میذارم، من شریک میشم، این کارگاه رو بزرگتر میکنم و استپ بای استپ سبب میشه که سرمایه وارد کشور بشه. باعث قید و تاکید است که برگزاری چنین فرم ها به افزایش حضور سیاحان تجارتی مساعدت نموده. آنها میتوانند همایش را با سفرهای صنعتی متحد کنند. مثلا اشتراکداران میتوانند به کانها یا کارخانه‌های صنعتی، ساختمان‌های بزرگ گیدروانرژتیکی سفر کنند که این به رشد سیاحی مساعدت کرده، همچنین به بالا بردن نفوذ تاجیکستان همچون کشور جالب برای تجارت و استراحت که حیث بزرگترین درآمد به اقتصاد جهانی را تشکیل می‌دهد تکانی جدی بخشد.